طبق протоколи мулоқоти раиси Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Рустам Эмомалӣ бо аҳли ҷомеаи футболии кишвар, ки дар он масъалаи афзоиши дастаҳо дар ҳамаи лигаҳои кишвар мавриди баррасӣ қарор гирифта буд, Кумитаи иҷроияи Федератсияи футболи Тоҷикистон тасмим гирифт, ки шумораи иштирокчиёни Лигаи Олиро аз 10 ба 12 даста расонад. мақсади зиёд намудани шумораи дастаҳо ин шавқовартар кардани чемпионат, афзоиш додани шумораи бозиҳо ва ҷалби мухлисон ба ҳисоб меравад. бо назардошти он ки солҳои зиёд мухлисони футбол ва умуман он нафаре ки ба футбол алоқамандӣ доранд ҳамин хоҳишро карда буданд ки солҳои наздик шумораи иштирокчиёи Лигаи Олӣ дар Тоҷикистон зиёд карда шаванд. ба маълумоти мухлисони азиз ҳаминро расониданем ки мақсад ва ҳадафи асосӣ бори дигар таъкид карданем иҷро намудани дастури супоришҳои муҳтарам Президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон баҳри ҷалб намудани шумораи бештари мухлисон ба варзишгоҳ. Бар асоси натоиҷи раванди литсензиякунонии бошгоҳҳо маълум шуд, ки дастаи файзканди ноҳияи Восе ба далели мушкилоти молӣ ва инфрасохторӣ дар мусобиқоти қаҳрамонии Тоҷикистон ширкат карда наметавонад. Дастаи ноҳияи Восеро дар Лигаи Олии кишвар барандаи медали биринҷии Лигаи якуми мавсими гузашта Барқчии Ҳисор, ки аз расмиёти литсензиякунонӣ бо муваффақият гузаштааст, иваз мекунад. барои нигаҳдории дастаи файзканд аз ҷониби мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии ноҳияи Восия маблағи муайян ҷидо шудааст. Албатта он барои иштирок дар Лигаи Олӣ кифоя набуд. душвории дигаре ки дастаи файзканд дошт ин набудани инфрасохтор, лекин имкониятҳои дастаи файзканд барои иштирок дар Лигаи якум мувофиқ аст. варзишгоҳи марказии ноҳияи Восия таъмир шуда истодааст ва он маблағе ки ҷидо шудааст дар ҳаҷми 1 млн 200 000 сомонӣ барои иштирок дар Лигаи якум кифоя аст ва корбарӣ рафта истодааст. мо ҳозир роҳбарияти дастаи файзкандро вазифадор мекунем ки ҳатман дар Лигаи якум иштирок намоянд. дастаҳои Регарта Дази Турсунзода ва Вахши Бохтар баромадро дар Лигаи Олӣ идома хоҳанд дод, зеро ин бошгоҳҳо ба талаботи чемпионати Тоҷикистон ҷавобгӯ буда бо муваффақият аз иҷозатномадиҳӣ гузаштаанд. Дастаҳои Ҳулбук ва Моҳир, ки дар мавсими гузаштаи Лигаи якум ҷойҳои чорум ва панҷумро гирифтанд, бинобар риоя накардани талаботи муқарраршудаи низомномаи иҷозатномадиҳӣ ба Лигаи Олӣ роҳ дода нашуданд. ҳадаф нигоҳ доштани дастаҳои Регарта Даз ва Вахш дар Лигаи Олӣ набуд, балки зиёд кардани шумораи дастаҳои Лигаи Олӣ барои зиёд шудани шумораи бозиҳо, барои зиёд шудани рақобат, барои марҳила ба марҳила шумораи умуман дастаҳои касбӣ дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёд шудан аст. яке аз ҳадафҳо рақобатпазир шудани дастаҳои дигари Тоҷикистон низ ба ҷуз аз дастаи Истиқлол дар бозиҳои байналмилалӣ, хусусан дастаи Равшани Кулоб имсол низ Тоҷикистонро дар бозиҳои байналмилалӣ муаррифӣ мекунад. барои холҳои зиёд ба даст овардан, барои рейтинги бошгоҳҳои Тоҷикистон зиёд шуданаш фақат кӯшишҳои танҳо дастаи Истиқлол кифоя нест. зарур аст ки ба мо дигар дастаҳо низ рақобатпазир бошанд, кӯшиш кунанд, ғайрат кунанд ва барои ҳамон хазинае ки барои коэффициенту барои рейтинги дастаҳои Тоҷикистон таъсири калон мерасонад, бояд холҳои зарурӣ боз аз ҷониби дигар дастаҳо низ ба даст оварда шавад. طبق قرار کمیته اجرایی فدراسیای فوتبال تاجیکستان موسم نوی مسابقات قهرمانی تاجیکستان 6 اپریل آغاز شده در دو دوره برگزار می شود که هر یک دسته در میدان خود و در مهمانی با هم بازی می کنند. لازم به یادآوری است که شماره اشتراکچیان لیگای یکم فوتبال تاجیکستان زیاد کرده می شود. در این باره معلومات پورا دیرتر اعلان می گردد.